Совершайте денежные переводы в Турцию прямо на карту, не выходя из дома, с помощью приложения DC Next. Супер мехӯрӣ, а? Ҳама боза шаминохе. Гӯш кун, де. Мана чӣ қайси мегардим ку? Мазалчои фисонам рӯзи тӯй аниқ кунем, а? Хе кунем, я? Ту розӣ меохӣ? А, розӣ, ё, розӣ намехоҳам. Ҳай боя бо писанд кунам, де. Тӯй кадом тӯйхона мекардагӣ бошед? Наргиз, қалай ту? А, ҷишти, тинҷми ту, нағзми? Тинҷи ким шумо биравид анҷа? Ӯ нашинохтосӣ мана? Не, ман шумо намешинам, хезид биравид анҷа. Имрӯз ба комда нашинохтосӣ. Ким кишти, ким? Шавҳаршавандам ки биравид анҷа, ман шумо намешиносам. Акмал ки гашта гашта ку инома шавҳар кадосӣ, а? Зер, зер. Ё, тоба кадам, ҷиними шумо? Ҷини, ҷини ганд зинид, хезид биравид гуфтам. Наргиз, хез ябоясим, ту, хез. Өсүм зару. А? Ту те девушка маму гавзоси, те олтоси? Аку ман шумо шинохтам. Чӣ шинохтӣ? Анҷа мешиностӣ? Клуб ба клуб мегардам, урӯз Таня ки дидам, а? Нигин ки дидам ту шумо, а? А, ҳамун шумо? Клуб мебинам шумо, яко? Гапа мӯлака сека анҷа буро. Да, да, да. Дам не? Яки ҳаққони шумо ҳамун, ман мӯл мебинам шумо. Ҳа, чизе гуфтаст ва клуб меҷо гуфта? Э, ҷини чи нигаҳ мезад ҳаққони, де? Гапи ме гӯш накун, манам гӯш накардам гапиша. Нагӯ. Се гуфтоси будем? Ҳа, тӯйхона. Ай ягонта зӯраша ёфта тӯй. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».